парвози ҳавопаймои ширкати Ютер ки қарор буд шаби 3 апрел 10 муҳоҷирро аз Душанбе ба Маскав бурда ба ин тартиб рӯи шаҳрвандони Тоҷикистонро ба Русия боз кунад, сурат нагирифт. Беш аз 200 нафар билет харидаву шаби 2 ба 3 апрел дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе мунтазири парвоз буданд. Чанде аз онҳо бо нигарониву ноумедӣ гуфтанд аз гӯшаву канори кишвар ба Душанбе омада дар вазъияти ногувор монданд. Акбар Раҳимов, намояндаи ширкати Ютер, гуфт парвоз ба рӯзи 9 апрел ба таъхир афтодааст. ӯ сабабашро чунин шарҳ дод: ҷониби Русия хостааст танҳо шахсоне ба он кишвар бираванд ки шаҳрвандии Русияро доранд. қаблан гуфта мешуд парвози мунтазам байни Тоҷикистону Русия шаби 2 ба 3 апрел ва баъд аз як соли танаффус аз сар гирифта мешавад ва шаҳрвандони Тоҷикистон бе шиносномаи русӣ ҳақ доранд тавассути он ба Маскав бираванд. ҳоло маълум нест чаро ҷониби Русия қарори худро тағйир додааст ва ё дасти кам иҷрои ин корро ба таъхир андохтааст. баъзе аз муҳоҷирон дар фурудгоҳи Душанбе пурсиданд дар чунин шароит масъалаи билет ва парвози онҳо чӣ хоҳад шуд. дар ҳоле ки ба қавли Суҳроб Азимов, сокини шаҳри Ваҳдат, беш аз як сол мунтазири кушода шудани парвозҳои маъмулӣ бо Русия буд. бо 4090 сомонӣ билет харида ба фурудгоҳ омадем. ҳоло мегӯянд парвоз намешавад. аз шунидани ин хабар ноумед шудем, афзуд ӯ. ҳамсоҳбати мо гуфт дар Тоҷикистон бекор аст ва ин сафараш бисёр муҳим буд. дар Маскав моро интизоранд. аз қабл бо шиносҳову хешон мувофиқа карда будем ки ба он ҷо меравем, вале вазъиятро бинед чӣ шуд. Акбар Раҳимов, намояндаи ширкати Ютер, гуфт мусофироне ки бо мақсади сафар ба Русия аз роҳи дур ба Душанбе омаданд метавонанд имшаб дар меҳмонхона ҷобаҷо шаванд. вай дар бораи ҷуброни зарар шарҳи бештар надод ва дар муроҷиат ба мусофирон гуфт ноумед нашаванд, бо билетҳои харидаашон тавассути ҳавопаймои сафарашон ба Русия сурат хоҳад гирифт. ин дар ҳолест ки шаби 3 апрел як ҳавопаймои Ютер 258 мусофирро аз Русия ба Душанбе овард ва зоҳиран парвози муқаррарӣ будааст. Муҳаммад Эргашев, яке аз мусофирон, гуфт дар гузашта билети парвозҳои чартерӣ гарон буд ва натавонистам биёям. ҳоло нарх нисбатан арзон шудааст ва бо истифода аз фурсат ба ватан баргаштам. қарор аст ҳавопаймои ширкати Somon Air рӯзи 6 апрел дар чорчӯби парвозҳои мунтазам муҳоҷиронро ба Маскав барад. рӯшан нест ин парвоз дар вақташ сурат мегирад ё не. Русия рӯзи 25 март эълон кард ки аз 1 апрели имсол парвози мунтазами ҳавопаймоҳоро бо Тоҷикистон аз сар мегирад. парвозҳои мунтазам миёни ду кишвар як сол қабл моҳи марти соли 2020 бинобар панҷшавии коронавируси нав қатъ шуда буд. то кунун ширкатҳо танҳо бо парвозҳои чартерӣ шаҳрвандонро аз Русия ба Тоҷикистон меоварданд ва ё аз Тоҷикистон ба Русия мебурданд. марзи Русия танҳо барои нақлиёти ҳавоӣ, яъне ҳавопаймоҳо кушода мешавад. сафар бо нақлиёти заминӣ, автобусу мошин ва қатор, яъне поезд, ҳамоно номумкин аст. ҳамчунин феълан бо ҳадафи кору таҳсил тавассути Қазоқистону Ӯзбекистон ва Дубаю Туркия ворид шудани тоҷикон ба Русия иҷозат нест. масъулини ҳукумати Русия дар посух ба дархости радиозодӣ гуфтанд шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла Тоҷикистон бояд маълумотномаи орӣ будан аз коронавирусро дошта бошанд ки на дертар аз 3 рӯз то парвоз гирифта шудааст. маълумотнома бояд ба забони русӣ ё англисӣ бошад. баста будани марзи Русия дар як соли ахир боис шуд ки даҳҳо ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон аз сафар ба ин кишвари муҳоҷирпазир маҳрум шуда даромади хонаводаҳо низ кам гардад. тибқи иттилои вазорати меҳнату муҳоҷират дар соли 2020 тақрибан 130 000 кас аз Тоҷикистон ба муҳоҷират рафтанд ва ин рақам дар қиёс ба соли аз он пеш 76% камтар аст. тибқи маълумоти Бонки Миллии Тоҷикистон мизони пулҳои фиристодаи шахсони воқеӣ аз хориҷа ба кишвар дар соли 2020 6.3% кам шудааст. ба маълумоти Бонки Марказии Русия муҳоҷирон соли гузашта ба Тоҷикистон 1 миллиард و 741 миллион доллар фиристоданд ва ин рақам дар муқоиса ба соли қаблӣ 759 миллион доллар камтар мебошад.